баландии барф аз 60 сантиметр зиёдтар аст. лахш маконе ки зимистон дар оғӯши кӯҳҳо зинда мешавад. барфи сафед рӯи замин ва дарахтонро тӯлонӣ мепӯшонад. хомӯшии кӯҳистон дилро ором мекунад ва чашм аз дидани манзараҳои нотакрор дурахшон мегардад. саёҳат дар болои барф ин худчам як завқай. ҳар қадам лаҳзаи эҳсоси ҳақиқӣ, ҳар нафас ҳадия аз табиат. инҷо шаршараҳо ҷило доранд. дарёҳои мусаффо аз миёни барфи хобида ҳам ҷорӣ ҳастанд ва ҷангалзорҳои доманадор касро ба оромии илҳомбахш даъват менамоянд. ошхонаҳо, меҳмонхонаҳо, хоб роҳҳои хуб бояд бошад. деҳаҳо дар оғӯши барф, мардум бо дилҳои гарм. садои паррандаҳои нодир гӯшҳоро навозиш мекунанд. дар ҳудуди ноҳияи лахш шикори бузи кӯҳӣ иҷозат дода мешавад. ин саёҳат оддӣ нест, балки шинохти табиат ва эҳсоси зинда будан аст. саёҳати мо аз маркази ноҳияи зебоманзари лахш оғоз ёфт. дар ин рӯз табиат чеҳраи зимистонаи худро нишон медиҳад. ҳаво ором, вале резиши барф илҳомбахш. барфи сафед замини кӯҳсорро ба як олами афсонавӣ табдил дода, ба ҳар қадам ҷилои тоза мебахшад. мо бо автомобили ҳамаҷогард, ки барои чунин рӯзҳо мувофиқ аст, ба сафар баромадем. дар масири роҳ аз деҳаҳои назаррабо гузаштем. манзараҳо пайи ҳам иваз мешаванд, аммо як чиз тағйирнопазир: самимияти мардум. мардуми деҳот новобаста аз сардиҳои зимистон зиндагии гарм доранд. дар назди чойхонаву мағозаҳои деҳотӣ гирди ҳам ҷамъ омада бо чеҳраҳои хандон суҳбат мекунанд, аз рӯзгор мегӯянд ва гармии дилро ба ҳам тақсим менамоянд. кӯдакон бошанд, дар саҳни деҳаҳо ба яхмолакбозӣ машғуланд. хандаҳояшон фазоро зинда мекунад. ҳар қадаре ки боло меравем, деҳаҳо як як паси сар мешаванд ва барф низ баландтару зичтар мегардад.
нахустин мӯъҷизае ки диққати моро ҷалб кард яхбандии канали сарнишеб буд ки обро ба нерӯгоҳи хурди барқӣ мебарад. ин нерӯгоҳ дар деҳаи зарбоғ сохта шуда нақши муҳим дар таъмини нерӯи барқ ба аҳолии атроф дорад. об тавассути канали калон омада аз ҳамин нуқта бо нишеби тез поён меравад. дар фасли зимистон вақте ки ҳама ҷой ях мебандад ин макон ба манзараи аҷибу нотакрор табдил меёбад. дар қисми поёнӣ дар анҷоми нишебӣ шаршараи зебое ба вуҷуд омадааст ки диданаш басо ҳаловатбахш аст. яхбандии гирду атрофи шаршара ба зебоии он зебоии дигар зам карда шилшилаҳои ях чун кристаллҳои шаффоф дар зери нур медурахшанд ва дилҳоро равшан месозанд. мо чанд лаҳза истода ин манзараи нотакрорро тамошо кардем. баъд аз ин роҳамонро идома додем ва вориди деҳаи дигар шудем. дар ин ҷо манзараи ҳаёти деҳот боз ҳам ҷолибтар намудор гардид. подаи говҳо ва рамаи гӯсфандон ки аз дарёи тандиқул об нӯшида ором ором ба сӯи деҳа бармегаштанд диққати моро ба худ ҷалб карданд. дарё оби софу мусаффо дорад. ду соҳилашро барфи сафед пӯшонида ба он ҳусни хос бахшидааст. пас аз гузаштани деҳаи навбатӣ роҳи автомобилгард баста шуд. барф хеле баланд аст инҷо ва ҳаракати мошин то рафт душвор мегардад. ҳарчанд ронандаи ҷасури мо кӯшиш кард ки мошинро маҷбур пеш барад, аммо мо бо назардошти амният тасмим гирифтем ки аз мошин поён шавем ва идомаи роҳро пиёда тай намоем. гурӯҳи эҷодии мо бо ҳамсафарон машварат карда аз ронанда ва як ҳамсафари дигар хоҳиш намудем ки мошинро дар ҷои бехавф монда бо мо ҳамроҳ шавад.
ҳамин тавр ҳам шуд. пас аз чанде роҳпаймоӣ болои барф ва тамошои зебоиҳои гирду атроф, дигар ҳамсафаронамон низ бо мо ҳамроҳ шуданд ва мо якҷо вориди дараи дигари минтақа, дараи пиёзӣ гардидем. дар ин ҷо табиат боз ҳам зеботар, оромтар ва дилангезтар аст. ба гуфти ҳамсафарони мо, имсол мисли дигар минтақаҳои кишвар дар ноҳияи Лахш, махсусан дар ҳудудҳои филиали Парки Миллии Тоҷикистон ҳам барф хеле зиёд боридааст. ин албатта нишонаи нек аст, зеро захираи фаровони обро барои фаслҳои гарм таъмин мекунад. ҳудудҳои филиали Парки Миллии ноҳияи Лахш 69912 гектарро ташкил намуда, аз он ҷумла 8 гектар ҷангалзор, 487 гектар чарогоҳ дорад ва боқимондаш ҳамаш пиряху шағалзор аст. имсол назар ба соли гузашта боришоти барф бештар ба назар расида, аз моҳи ноябр дар баландкӯҳҳо қариб 10 маротиба барф зад. қариб як ҳафтааш дуромада чен кардан, дар ҳудудҳои филиали Парки Миллӣ қариб 2 метр барф ҳозир мавҷуд аст. дар поёно бошад 70-80 то 90 сантиметр барф айни ҳол ҳаст. маврид ба зикр аст, ки пиряхҳои ин минтақа асосан дар ҳудудҳои филиали Парки Миллии Тоҷикистон дар ноҳияи Лахш хобиданду сарчашмаи оби водиҳои доманадори поён мебошанд. дар ҳудуди филиали парки мо мувофиқи харитае ки дар аз филиали парка дар ҳамҷо нишон дода шудааст, ки 22 пирях мавҷуд мебошад. бо қадам задан болои барф ба маконе расидем, ки канори дарё васеътар аст. дар ҳамин ҷо каме таваққуф кардем. гулхан афрӯхта як пиёлагӣ чой нӯшидем. лаҳзаи хеле ҳаловатбахш. дар чунин ҳаво, дар соҳили дарё ва дар иҳотаи барф чой нӯшидан лаззати нотакрор дорад ва гӯё тамоми вуҷуди инсонро гарм мекунад. ҳангоми нишастан дар ин макон ба гӯш садои каф мерасид ва дилҳо аз фараҳ лабрез мешуд. дар масофаи начандон дур селаи капкро низ дидем ва хеле болидахотир гардидем. ногуфта намонад, ки дили кӯҳҳои сарбаафлок ва назаррабои Лахшро намудҳои гуногуни ҳайвонот ва паррандаҳои нодир макони доимии зист интихоб кардаанд. барои ҳифзи онҳо аз ҷониби сохторҳои дахдор пайваста тадбирҳои судбахш андешида мешавад. имсол чӣ хеле ба шумо маълум аст, боришоти барф бисёр хуб буд. аз тарафи муассисаи хоҷагии ҷангал, филиали Парки Миллӣ, бахши ҳифзи муҳити зист дар якҷоягӣ 3 маротиба ба паррандагони нодир ва ҳайвонотҳои ваҳшӣ корҳои биотехникӣ гузаронида шуд. аз қабили гандум, ҷугори мака, резаи гандум, резаи мака, қоқи себ, алафи табиӣ дар мавзеъҳое ки паррандагон сукунат доранд ва ҳайвоноти ваҳшӣ пошида шуд. ҳаррӯза аз тарафи кормандони бахши ҳифзи муҳити зист, муассисаи давлатии хоҷагии ҷангал, филиали Парки Миллӣ корҳои назоратӣ ҳамарӯза гузаронида мешавад. ҳайвонотҳо дар ҳудудҳои филиали парки аз он ҷумла ҳайвонотҳои нодир, бабри барфӣ, хирси малай тианшонӣ, бузи кӯҳи сибирӣ ба назар мерасад. ҳайвонотҳо умуман
گرگ، روباه، خب خرگوش، بسیار ای پرنده باشه، عقاب باشه، مرغای نمودهای هر خیله، خب کپک دری، مرغای هلال بسیار با نظر میرسه. дар асоси иҷозатномаи Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди ноҳияи Лахш шикори бузи кӯҳӣ иҷозат дода мешавад. бо боло рафтан баландии барф низ зиёд мешуд. дар ин макон баландии барф аллакай ба беш аз 6 сантиметр мерасад. бо вуҷуди ин диққатҷалбкунанда он аст ки мо ҳар қадаре пеш меравем ба ҷангалзори зич наздиктар мешавем. ҳудуди марзи маъмурии хуҷагии муассисаи давлатии хуҷагии ҷангал 97547 гектарро ташкил менамояд, ки аз он 13000 гектар замини чарогоҳ мебошад, 11547 гектар замини ҷангалзор мебошад, бутаву ҷангалзорон. муассисаи давлатии хуҷагии ҷангал дар соли испарӣ гардида, яъне дар 2025 тибқи нақшаи тасдиқ гардида 10 гектар замини ҷангалзор бунёд намуда, 250 гектар заминро барои худбарқароршавии табиӣ мусоидат намудааст. умуман дар хуҷагии ҷангал дар заминҳои арчаҳои кӯҳӣ ҳастанд, акатсияҳо ҳастанд, баъд дарахтҳои зарбет, аз буттаҳо хор, шилбӣ мегем, дарахтҳои шилбӣ. муассисаи давлатии хуҷагии ҷангал иборат аз 3 ҳудуд мебошад. минтақаи аввал мана хеле ки дидем минтақаи Тандиқул мегем, минтақаи Ҷиргатол, мавзеи Тандиқул ки бениҳоят ба шароити сайёҳӣ ва солимгардонӣ ҳамасола аз тарафи мувофиқ мебошад, аз тарафи хориҷон, аз тарафи дохили ҷумҳурӣ сайёҳон бисёр омада муолиҷа менамоянд. инчунин дар мавзеъҳои мана Қарамиқ мегем, Дамбарачӣ мегем, мавзеи Мук дорем, бениҳоят барои сайёҳгардон мувофиқ мебошад. ҳамасола сайёҳон мебиёянд. дар ҳақиқат ноҳияи Лахш бо ҷангалзорҳои доманадор ва гуногунии бои биологӣ макони хеле хубу мувофиқ барои сайёҳатҳои экологӣ ба ҳисоб меравад. бо назардошти иқлими гуногун, барфрезиҳои зебо, ҳавои форам ва маконҳои дорои ҳамвориҳои тӯлонӣ, ноҳияи Лахш барои ташкил ва рушди сайёҳатҳои зимистона низ бисёр мувофиқ аст. дар ҳудуди парки миллӣ асосан як вазифаи асосии мо ташкил намудани сайёҳони хориҷӣ ва дохилӣ дар ҳудудҳо мебошад. аз он ҷумла мо 3 та хатсайри сайёҳӣ ташкил намудагем, имкониятҳои хуб дорем. як солҳои 2-3 сол пеш аз тарафи ширкатҳои сайёҳии ҷумҳуриямон сайёҳӣ ҳам экологӣ ҳам кӯҳнавардӣ бисёр ташриф меоварданд. намедонам аз чӣ сабаб аст ки соли 2-3 сол шуд сайёҳҳо аз тарафи ҳамин ширкатҳо умуман ворид нашудааст. барои сайёҳатҳои зимистона дар мо имкониятҳои бисёр мумкин аст ташкил намудани лижасаворӣ, аспсаворӣ, барои лекин сарпараст ёфтан дар кор ки мисол шароит муҳайё намудан дар кор бояд. мана минтақаи Ҷилондӣ барои лижаронӣ бисёр ҷойҳои хуб дорад, имкониятҳои васеъ бисёр хуб дорад. инчунин дар минтақаи Мук кам барои ташкил намудани сайёҳони лижаронӣ бисёр хуб шароитҳо дорад. аспсаворӣ ҳам хуб аст. дар ҳамаи минтақаҳо мо дорем барои аспсаворӣ ташкил намудан. албатта зарфиятҳои табиӣ дар заминаи мавҷуд будани инфраструктураи хизматрасонӣ истифода мегардад ва намояндагони бахшҳои дахтдори соҳа дар ноҳияи Лахш бунёди меҳмонхона, ошхона ва дигар иншооти ёрирасонро махсусан дар минтақаҳои кӯҳӣ муҳим мешуморанд. муҳимтараш барои беҳтар гардидани инфраструктури сайёҳон бояд ошхонаҳо, меҳмонхонаҳо,
خب روح‌های خوب باید باشد تشکیل نماییم بهتر میشد و هم سیاح‌ها جلب نماییم. ҷилои об ва шаффофию покияш нагузошт ки аз он як қурт нанӯшем. мегӯянд ки дар чунин ҳаво сайругашт болои барф албатта бо риояи қоидаҳои бехатарӣ, пӯшидани либоси гарм, пойафзоли махсус ва доштани дигар лавозимоти зарурӣ ба саломатӣ фоидаи калон мерасонад. асабро ором мекунад, мушакҳоро қавӣ мегардонад ва ба кори дилу дигар узвҳои бадан манфиатбахш аст. саёҳат дар болои барф ин хичам як завқай, як илҳоми тоза ба инсон мебахшад. аз як шамоли хунуки форам мевазад. айси барф мана имрӯз мо қатъи бачаҳои кормандони ҳами телевизиони сайёҳӣ саёҳати хуб кардем, дар ҳамин гашту гузор кардем. ростига як илҳоми хуб моро бахшид, рӯямон болида гардид. ҳамин тариқ мо бо рӯҳияи болида, хотираҳои абадӣ ва эҳсоси сарфарозии беандоза ба саёҳати худ хотима бахшидем ва бо таассуроти фаромӯшнашаванда ба шаҳри Душанбе баргаштем.